Ассалому алайкум, подписчикони муҳтарам, акау дударо, акау хоҳаро, ҳама каса хуш омадед ба YouTube канали мо Насим Теҷе. Хуб, дӯстони азиз, мо дар имрӯза навор яъне ки евразаборҳоро нархи навоша барашон пешкаш мекунем. Касоне ки меҳмон ҳастанд, аз ҳама эҳтирома хоҳиш дар канал мо подписатсия кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед. Анака хулоса, агар шумо чунин магазинҳо дошта бошед, дӯстони азиз, ягон техника, ягон аппарат, ягон хона, замин дошта бошед, метавонед тариқи номерҳои WhatsApp-мо 911 39 43 44 роҳ кунед. Иншоалло ки ҳаракат мекунем, ба шуморо яъне ки мошинои шумо, хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. Раҳмат барои дастгирӣ. далшем видеоро сар мекунем. Ба ҳаматон тамошои бо фароғат. дӯстони азиз, ба касоне ки студенте ки билет дар кортон бошад, марҳамат ба компания Акай Далер муроҷиат кунед. Компания ба бори аст, метавонед тариқи WhatsApp муроҷиат кунед. дар номерҳои 77 81 номерҳои WhatsApp дорад. сурат ва документҳоро равон кунед дар WhatsApp. иншоалло ки дар давоми 10 рӯз ба почта қади равонтон мекунанд бадро. марҳамат, ширкати Акай Далер дар хизмати мо. дӯстони азиз, ба касоне ки евразабор яъне ки чор тарафи хонаша маҳкам карданӣ бошад, кадоме ки стройка дорад, дӯстони азиз, ҳама намудша дорад ҳамин баодармон, яъне ки ҳама намуди размеша ва ҳама намуди як 50 намуд гилша дӯстони азиз дорад. ба касоне ки маъқулшон бошад баодаро, яъне ки забора ҳастай баландиш 1 метра, нақша гуфтага ки 280 сомонӣ, танҳо нархи ҳамия баодаро. агар ки мисол доставка установка ҳам бига дорем гуфтага ки ба договорное иш баодаро. ҳам доставка ҳам дорад, установка ҳам дорад. нархиш 280 сомонӣ танҳо, яъне ки ҳамин евразабор мебошад дӯстони азиз. хуб, боз ҳастай размери забор баландиш 2 яъне ки 2 метр 20 сантиметр, нақша гуфтага ки 350 сомонӣ, яъне ки бордорони азиз, баландиш 2 метр 20 сантиметр, нархиш 350 сомонӣ. хуб, дӯстони азиз, боз ҳастай забор баландиш 2 метр, нақша гуфтага ки 450 сомонӣ бигӯ. ҳама намуди галҳоша дорад. агар ки мисол кадмеш ки дӯстони азиз ба шумо маъқултон шида бошад, ҳамира скриншот кунед, ба ҳамин ака роӣ кунед, номери WhatsApp монагиай 40-50 намудша дорад баодаро. хуб, фақат харидани ҷойш гуфтага, яъне ки нархи дар ҳамин ҷойш, яъне ки харидор бошед, меои савдо мекунед баодаро. ба касоне ки доставка дар ко бошад, установка дар ко бошад, ҳамин акра занг мезанед, нархош яъне ки дӯстони азиз договорное гуфтаган. телефоно барои тамос номерҳои WhatsApp монагиай 909 99 31 54. ина нигоҳ кунед дӯстони азиз ки чӣ хел чоткаи хушрӯай. кадоме ки яъне ки дӯстони азиз стройка дорад ва хонаи нав сохтеса, яъне ки дарвозаи нав дорад, деволошон кӯҳна, яъне ки деволошон ба чӣ хел бигӯм, ба лои бошанд, ин дӯстони азиз яъне ки ремонтҳои замонавӣ мегӯяда. соли 2023-24 романаги евразабор, нархиш 280 сомонӣ, яъне ки метри 1.5 ҳастай бо 2 даш баодаро 350 сомон, бо ҳастай забор баландиш 2 метр, яъне ки ба кадмеш ки бахта удовни бошад дӯстони азиз, кадмеш ки зурат мераса 1 метраш дар кортай, 2 дар кортай, яъне ки 2 дар кортай, ҳамира ҳамин акара занг мезанед, яъне ки мегӯяд ки Акай Насим Теҷе, яъне ки ай канали Насим Теҷе гирифта меша. иншоалло ки гуфтага ки аз номи сомонете агар биёянд, ман барои подписчикони хита ҳаракат мекунам, кӯшиш мекунам ки 1 сум ним сум боз арзон ҳам кунам. ина дӯстони азиз, бо чӣ гатон мефора? ай номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед, 1 сум ним сум бо яъне ки арзон мекунад. хуб, дӯстони азиз, кадмеш ки гуфтаесам маъқултон кишида бошад, скриншот кунед, ба ҳамин акра дар номерҳои WhatsApp роӣ кунед, бигӯед ки салом, ай номи Акай Насим Теҷе омадагиам. боз яъне ки агар ҳамин баландиш 1.5 бошад, 280 сомон бошад нархиш, боз гуфтага ки иншоалло савдо мекунам. хуб, дӯстони азиз, кадме ки маъқултон шида бошад, марҳамат, рафта метавонед харидорӣ кунед. 50 намудаш ҳастай, аз ҳамаш ҳаста, иншоалло ки баракат мебаодаро. хуб, беҳтарин чиз мебошад. ба ҳаматон бурдборӣ, ба ҳаматон худованд нигаҳбонтон бошад. худованд хонаи ҳаматонро обод кунад баодаро. ина марҳамат, чизои беҳтарин. дар паноҳи Аллоҳ бошед. раҳмати калон барои дастгиритон. худованди меҳрубон нигаҳбон бошад
ҳатман номи канали мо Насир Неҷа салом расонед.